Акай Дилшод. Ассалому. Ман дар назди кохи Борбад. Ассалому алайкум. Салом алайкум. Ман ҳаминҷа интизор мешавам. Биёянд. Додарам. Биёянд. Додарам. Биёянд. Додарам, як дақиқа мумкин ми? Ассалому алайкум. Не, не, онҳо мана мешиносанд. Салом, салом. Онҳо мана мешиносанд ку мегӯям. Додарам. Додарам, як дақиқа, як дақиқа, як дақиқа мумкин ми? Салому алайкум. Э, додарам. Э, додарам. Ман гадо не, ман гадо не, додарам. Илтимос, як дақиқа, ҳак, илтимос. Ман интизор мешавам, ака. Ман аз шумо илтимос мекунам. 2 дақиқа вақти худатонро дареғ надоред. Додарам, медонед, ман дар нафақаам. Ман ба наздикӣ боз нафақаҳо зиёд мешудааст. Ҳуҷҷатгузориҳо нав мешудааст. Ана инҷо саволҳои бисёре навишта шуда ки рости гапа гӯям сарфаҳмаш нарафтам. Як ёрӣ медодед, додарам. Илтимос. Ин анкета аст ку. Акаҷон, ман ҳаминҷа идораҳои зиёди масъули ҳамин коранд. Пеши ҳамоно равед, онҳо хушрӯ нағзакак навишта ҳуҷҷатотонро тахт мекунанд. Хуб, ман вақт надорам. Ман касе, ман интизорам. Маро касе. Додарам, илтимос мекунам. Ҳеҷ гап надорад. Камакак ором шаведу асабӣ нашавед. Ҳамин 2 дақиқа зиёд не. Ман интизорам. Ҳозир пеши ман меян, корамон мемонад. Анкета. 2 дақиқа. Анкета. Анкета. Ном ва фамилиятон. Вай. Бӯзбалаев Шамшер. Ки Балаев? Бӯзбалаев. Ин чӣ хел ном? Ном Бӯзбалада, ба қувват, бардам, калон. Акаҷон, медонед, ҳозир номҳое ки қадру қимат, обрӯи шахсҳоро паст мекунад, аз байн бардошта шуд. Чаро? Гуфтам ку, барои он ки обрӯи эътибори шумо паст мекунад. Хаскашов, хоркашов, арғамчинов, ким чое ки мардум фикр намекунад. Барои ин бисёр хуб мешуд ки номатонро тағйир медодед, баъд меомадед суҳбат мекардед. Боз ҳуҷҷатгузорӣ, боз аризанависӣ, чӣ илоҷ? Боз сурату муҳру бо имзогузорию майл аст. Ман ин корҳо иҷро мекунам, лекин ҳозир не, ҳозир не. Хоб, дар кадом сол таваллуд шудаед? Дар соли сак. Чӣ хел сак? Саги калон. Аввал кучук буд, сагбача, майдача. Ҳозир мумкин саг шуда бошад. Ака, ман инҷа саг намешам. Соли таваллудатон чӣ? Гун солам саг, мучалам саг. Мучал. Мурчалатон. Мучал саг. Се мурчал гирем, 36, чорташ 48, 5, 5, 69. Ёфти, якам саг, якам 70. Ёфти. Ҷои таваллудатон? Хонаи очам. Инҷа хонаи оча навишта намешавад. Ҷои таваллудатон? Хонаи отам. Отатон дар куҷо таваллуд шудагӣ? Отам дар хонаи очаш. Очаш чӣ? Очаш дар хонаи оташ. Ота ва оча дар хонаи худамон. Худатон дар куҷо таваллуд шудагӣ? Дар хонаи бобом. Бобо дар куҷо? Бобом намедонам, бобом мурдагӣ нест. Хоб, майлаш. Ном ва фамилияи занатон? Кадомаш? Зани худатон? Ҳамаш зани худам. Ман ҳамон занеро дар назар дорам ки шумо бо вай хати ЗАГС доред, дар як хона хоб мекунед. Дуруст. Никоҳ доред. Дуруст. Ман бо ҳамаашон дар хонаҳо, дар ҳавлиҳо, дар катҳо, дар болинҳо бо ҳамаашон никоҳ дорам ва сар мемонам. Баъд аз инки боз мана хуш мана. Чанд фарзанд доред? Фарзанд бисёр. Чанд то? Як қиёмат бай. О, ҳамон қиёмататон чанд то? Як гала, як гала. О, дар ҳамон гала чанд кӯдак аст? Як арасот, як арасот. Ака, ма яки нагиред. Ман ин хел наметавонам. Шумо намедонед чанд зан доред, чанд фарзанд доред, ҷои таваллудатон намедонед, бо омада ба ман даъво мекунед. Биёд монед. Як дам истед, як дам истед. Охи, ин хел нашуда. Ин қадар саросема нашавед, асабӣ нашавед. Шумо ҳамин қадар сол кор карда нахуд чаро намегирад? Чаро? Мана ҳозир агар рости гапа гӯям, ман нашумурдагӣ. Мана аз зани калонӣ, аз зани калонӣ ҳаштта. Аз зани калонӣ ҳашт. Ҳалимахон, Ҳалимахон. Аз Салимахон шашта. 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 Аз Робия чорта. Чорта. Ака, ин занҳои шумо фақат ҷуфт ҷуфт таваллуд мекардианда, а? Ҳада. Ҳафт пушти ман ҷуфткар буда. Мана боз баъд аз ин ки боз зан гирифтам. Баъд аз ин ки боз мана зан гирифтам. Инаш ки? Инаш вай Тароватхон Шамшодиев нов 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 Шамшодиев нов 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 на. Ина куҷо ёфтед? Ина ҳамон шавҳараш Россия коркунӣ рафтагӣ будааст. Аз мобайн баъд аз 6 сол гузашт, гум, беному нишон. Бечора занак се кӯдак кати дар хона гирён урён, ҳамун гушна ташна, ҳамунакам гирифта овардам хона ба. Одами бараҳм буда. Дилам бисёр нозук, додарам, дилам нозук. Акун раҳмам омад, охир ман гуфтам, биё ҳам ба ҳаминҳо як падарӣ кунам. Занак розӣ шуд, никоҳ карда гирифтам, овардам хона ба. Хой, муборак шавад. Қариб аз ёдам барояде, овай аз Нина Михайловнам ҳаст. Инаш ки боз? Ин зани худам. Акун, додарам, ман ҳамон тарафҳои Россия, тарафҳои Қазоқистон, ҳамон тарафҳо сафар мекунам да, қоқ мебарам, меваи тар мебарам, чизи бисёр мебарам да. Ҳамон тарафҳо ҳам хунук нахӯрам, ташна намонам, гушна намонам бута, якта ака гирифта монда будам. Хайрият, аз вай ҳам мана дута акак ҳаст. Хай, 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 аз Нина Михайловна. Аз Нина Михайловна. Хуш ки бошад, дути акак Исломҷону Наташахон. Хай. Ана хуш, ана чандта шуд? Не, анча шуд. Ҳашта, ин шашта, чорта, сета, 23-та шуд, ака. Қаҳрамон падар, ду карат қаҳрамон падар. Боз як ғайрат мекардед, се карат мешудед. Ҳаракат мекунем, ҳаракат мекунем. Ака, бо кадом забон ҳарф мезанед? Бо забони худам. Забони худатон ин кадом забон аст? Забони очам. Хо, яъне забони модарӣ. Бале. Нағз, нағз. Ана ҳамун забони модаритон кадом забон аст? Забони отам. Отатон бо кадом забон гап Бо мезанад? забони оташ. Оташ чӣ? Оташ бо забони оташ. Ман бо забони очам гап мезанам, очам бо забони отам гап Не, мезанам. агар шумо бо забони модаритон гап мезада бошед, бигӯед забони модаритон чи аст. Агар бо забони падаратон гап мезада бошед, бигӯед забони падаратон. Чунки ҳозир ман инҷа нафаҳмидам. Баъзан мегӯяд забони модарам, баъзан мегӯяд забони падарам. Ма ин хел навишта наметавонам. Шуде, шуд. Гуфтам, гуфтуба забони ман забони бобом. Ба бобот бо кадом забон гап мезанад? Бобо калонам хати. Бобо калона чӣ? Бобо калонам барвақт мурда рафтагӣ нест. Чӣ хел мукофотҳо доред? Мукофот нест. Чӣ аст? Выговор. Чанд то? Чӣ қадаре хоҳӣ ҳаст, искамсери. Ҷои коратон? Кор намекунам. Сабаб? Мана пеш кардам. Барои чӣ? Рондан. Охир ман кори надоштам, ман мудири амбор будам. Ва сабил бода ҳам тарафҳои мо тез тез борон гарид. Мана баъд аз ки 3 рӯз пайи ҳам борон борид. Рӯзи аввал шир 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 шир, рӯзи дуюм шар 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 шар, рӯзи сеюм шар шар, худи ки аз сатил об мерехта бошанд. Сел омад, сели калон омад, сабил 20 тонна шакара шуста рафт. Амбор қатӣ? Не, амбор дар ҷой аст, амбор дар ҷой аст, дараш қулф, 20 тонна шакар нест. Ин чӣ хел шудааст, а? Акун, додарам, вай селда, а сел аз таг мебиёд, онто ҳамин хел несидааст, ки ҳеҷ 20 тонна шакар нест. Ё тавба, аҷоиб! Баъд ман ҳамин роҳбара ман гуфт, ки аз ин даргоҳ даф шавед. Даф шудед? Моментально. Агар гуфт дафн намешавед, як сели дигар меояду кулула карда худатонро ҳам шуста меравад. Рост, рост. Акун ҳама ҳуҷҷат карда гаштем, як Хуб, хуб, ризқи акаҷон, рӯзии кӯдака фаҳмидам, ёбем. ман фаҳмидам, Так, фаҳмидам, фаҳмидам. Суроғаи ҳавлиятон. Ҳавлӣ? О. Кадомаш? Ҳамон ҳавлии худатон. Худо ба шукр, ҳамааш ҳавлии худам. Ман, масалан, як хона дорам. А, як ҳавлӣ. Як хона. Як хона. А. Як зан. Як зан. Бечора. Бечора, як зан, як хона. Лекин, додарам, ба худат нағз, ташвишат кам, асабӣ намешавӣ, ором. Ҳар чӣ кор кунем акун мо, ана мисол, марҳамат, мана дар поёни қишлоқ як ҳавлӣ, дар болои қишлоқ як ҳавлӣ, дар маркази деҳа як ҳавлӣ, сеошона хонааст кати ҳавлӣ. Хуш ки бошад, дар ноҳия, дар маркази ноҳия ҳавлӣ бо сеошона хона аст. Мана баъд аз ки боз дар маркази шаҳр як ҳавлии сеошонагӣ харидем. Хуш, кадом аст дар ин ҷо? Э, офарин, офарин. Менависӣ, кадом аст, ном навис мекунӣ? Акаҷон, медонӣ чӣ, ту агар ман фикр кунам, андеша кунам, шумо дар ин анкета намеғунҷед. Барои чӣ? Гумон мекунам, барои шумо анкета нею, дело тартиб додан дар кор, то ки ғунҷед. Акун барои чӣ одамо сета чорта ҳавлӣ, чор панҷ зан, чор панҷ мошинҳои хориҷӣ доранд, меғунҷидану ман намеғунҷидем? Шумо ва шумо бар инҳо дар ин хел анкетаҳо намеғунҷед. Барои шумо дело тартиб додан дар кор, то ки ғунҷед. Ман шуморо дар ин анкета ғунҷонда натавонистам. Э, ман худам меғунҷонам.